парвиз то баргаштанашан ки корин бародара пеш мебарем. мада дар кор нест. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хуш омадед ба шабакаи Олами ТВ. Ман бо шумо Муҳаммад Сидиқ. Шукри Худо ки ба ин моҳи бузурги Рамазон расидем. Ҳар яки шуморо ба фарорасии моҳи бузурги Рамазон аз сидқи дил табрик мекунам. бигзор ҳамеша дар лаби шумо ханда бошад. Худованди раҳим имони мустаҳкам талаб мекунам ки то мову шумо аз савоби ин моҳи Рамазон дур намонем. Имрӯз дар видеоролик дар бораи кори Парвиз мавзӯъро оғоз мекунем. Парвиз корашро давом медиҳад? Маълум нест ки Парвиз корашро давом медиҳад ё не ва ки кори Парвизро пеш бурда истааст. Ба фикри ман шумо медонед ки таҷлиён ин корро карда истааст ва бародар Сиёвуш. Биёед худатон аз ҳамин видеороликҳои ҳамин бародароне ки кӯмак мекунанд кори Парвизро пеш бурда истанд худатон бинед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба халқи мусулмон ва кулли халқи мардуми тоҷик ва ба ҳам бародароне ки ба ҳамин канал подписатсия кардаган. Сухане ки ӯзмо гап мезанам, яъне ки ин видео ки ӯзмо кардистам барои як кори хайре аст ва ба розигии Аллоҳ аст дар роҳи ҳақ. Чӣ ки бародар Шукрулло дар канали таҷлиён яъне ки гап зад, сухане дар кори ҳамаи гап зад, фаҳмид ки яъне ки ман давомдиҳандаи пешбарандаи кори Парвиз бародар ҳастам. Яъне ки барои бенавоён, барои инсоное ки кӯмак лозим аст ба мо дастёрӣ расондан. Фарқ надорад вай занакай, мусафедай, кампирай, кадоме ки боша набоша. Барои ҳамин бародарон ҳамат хоҳиш мекунам ин бародарам дастгирӣ кунед ва шумо дар ки ҷое ки ҳамин инсонро ки мебинед ки ба кӯмак эҳтиёҷманданд, ба ёрдам эҳтиёҷанд, шумо ҳамонро камера кунед 1 минут ё ки 1 минутам зиёдтар дар мо роӣ кунед, да ҳамин видеоро дар мо роӣ кунед, штоби ҳамин даҳақатан доказательство ҳамон мешавад ки даҳақатан дар ҳамин инсон кӯмак дар кор аст, яъне ки дасти ёрӣ расондан дар кор дар ҳамон инсон. Аммо ҳатман дар ҳамон инсон кӯмаки худро мерасонем. Абу бародарон я бор дига инам сухонам хайма бисёр гуфтам дар эфирам чанд бора гап задам. Хайна пойна мегум бародарон ҳамин видео ҳамин бародара дар ҳамаи ҳамин чӣ тақсим кунед, да штобе ки бафаҳмад ки ҳамин гап хабаре буда. Яъне ки баъди ин Парвиз то баргаштанашан ки кори ин бародара пеш мебарем. Ва кадомед ки масалан дар ки ҷое ки ҳам хеле инсонҳоро дидем барои ёрдамшон дар корай, хо занай, хо мардай, хо мусафедай, дар мори як сиёнка кунед дита 1 минут 1 минут зиёдтара дар мо рӯй кунед, да бародарон. Хай гапа зиёд намекунем бародаро, мақсади гап ҳаматон фаҳмидед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба ҳама бародарони мусалмон. муроҷиат ба ҳама бародарои тоҷик ва ба ҳамаи блогеро. Ягон фикри безеб накунед бародаро, ман ягон бор хеле блогеро датвет доданӣ нестам. Як пешниҳод ай бародаро, рости гап ман чиза хела пеш гуфтагӣ будам ва ин фикра ман чанд қа пеш кардагӣ будам. Як ду блогери тоҷика хай пурсидам, хоҳиш кардам хай дар ҳамин чиз дастгирӣ кунанд. бародаро ҷавоб надоданд. мисол то ҳозирам ман ҷавобшона интизорам. барои ин бародаро ҳозир ман муроҷиат ба ҳамаи шумо. ман як канал кушодагиам бародаро, агар кадоме донед, ба фикрам бисёрид медонед, номи канал Шукрулло лайф ва сабаби ҳамин канал кушодан бародаро ҳозир ман сабабша шумода мегум. аз сабабе ки соати кори ман кам ай бародаро, яъне ки ман дар як рӯз 5 соат кор мекунам ва ҳар рӯз ман кор намекунам. як рӯз кор, мисол як рӯз хадноя. барои ҳамин ман ҳамин канала кушодам барои ёрдам додани халқ, барои ёрдам додани бародарои мусалмон ва камтарам боша ёрдам дар канали Парвиз мешавад. ва дуюм сабабиш дар чай бародаро ки рости гап ман дар як чанд бародаро хоҳиш кардан, мисол видеообрашение ки мисол хоҳармон инвалид агар ҳам бародар ҳамин видео тамошо дошта боша, бародар бахшиш як бори дига ва бо як чанд бародарои дига видео кардан ман дар партофтам ки ҳамин дар каналат мон. аз сабабе ки ман натонистам монда, барое ки ман чизе ки ман дар кор буд ва ё натонистам
тайёр карда барои ман намондум дар канал ва ё ман хафа шидам бародаро. Барое ки ягон одам хафа нашавад дар оянда, ҳамин канала ман кушодум. Ман ки бародаро ҳамун канал да муроҷиат ба ҳама бародаро, кадомед ки мисол ягон ҳамсоятона ба ёрдам мисол муҳтоҷа, ягон шиностона ё ки хитонда ягон ёрдам дар кора, фарқ надорад дар куҷоин чӣ хелай бародаро. Як видео карот ки мекунен барои канали Шукрулло лайф гуфта, мисол ки ҳамин чиза мардум бовар кунанд ки фреб неста, барое ки ҳаста одамое ки фреб мекунанд бародаро, барои ҳамин мекунен видеотона. Не ки илтимос бародаро, хеле мисол ҳар як проблемаи оддӣ қатине, мисол хай қина, мисол ҳамин чиз ҳозир ҳама дар зиндагӣ қина, не ки мисол ҳаст бемориҳои вазбин доранд ё ки ягон сахт камбудиҳо ҳастанд, ҳамин одамо видео мекунем бародаро. ман видеои шумо дар ҳамин канал мепартом, мисол одамо тамошо мекунанд, ман номерои телефонҳои худотона мемонам, ҳамун номери карта дорен, дар куҷо пул гузарондан дар кора, ҳама ҳамин даниёи худтона мемонам ки худи шумо да пула роӣ кунанд. ман дар кор нест, ман ҷамъ намекунам мисол, ва ҳар як одаме ки видео мекунад мисол ҳама ҳамун одамо да тамошобино роӣ мекунад, мисол як аз шумо да роӣ мекунад, як аз дига мисол проблемаи дигар одам бисёртар вай фикр мекунад ки бисёртар вай одам да ёрдам додан дар кора, вай да роӣ мекунад. барои ҳамин бародаро ҳаматон чайни худованд чанд қадар ки дар насибтон карда боша ҳамин қадар ёрдам мегирен. аз тарафи ман ёрдам чӣ мешавад бародаро? ман ҳамин канала кушодум, ман ина қасам ба номи Аллоҳ, барое ки вақте ки одам ай Аллоҳ натарса, ай бандаш тарсидан шар неста. қасам ба номи Аллоҳ, ман ҳамин канала кушодум. фикри ман ҳамин буд ки чанд пули ҳамин канал кор мекунад, ҳамин пула дар ҳамаи пенсионерҳои мусафед камперҳои Тоҷикистон тақсим кунам бародаро. барои ҳамин муроҷиат ба ҳамаи блогерҳои тоҷик, блогерҳои Тоҷикистон, кадомед ки ҳамин программая ҳамин канала дастгирӣ кардан мехоҳем бародаро, ай шумо як илтимос, ҳамин видео дар каналотон партоен, ай шумо ягон чиз намеравад, як бор ҳамин видео мепартоен, тамом. номерои телефона дар рӯи экранатон мебинем бародаро, кадоме ки дар кӯмак муҳтоҷӣ дорен, дар ҳамин номеро занг мезанен, нақл мекунен, ҳамин чӣ хеле ки гуфтам, як видео тайёр карда мепартоен, ман дар ҳамун канал мепартом бародаро. ва одамои хайрхоҳе ки хайр кардан мехоҳанд, чайни зуръатшон дар шумо хайр мекунанд. ва чанд қадар пуле ки дар канал ҷамъ мешавад, ман ҳар моҳ шумода нишон метиҳам видео карда, мисол ҳамин канал чанд пул кор кард, ҳамин пула ман мехоҳам ки кампирҳо мусафедои Тоҷикистонда мисол роӣ кунем, барое ки чӣ хеле ки медонен, ман намедонам шумо бародаро, ман ҳозир дар ҳамин ҷое ки ман зиндагӣ дорам, мисол оилаи ман бобо бибиш, яъне бобо момаш пенсия мегиранд, қариб 25-30 ҳазора. ито ҳамвода ҳамин чиз кам ай бародаро. ай шумо фикр кунед, кампиру мусафедои мо хай пенсияҳошон 2-3 ҳазор рубл ай. барои ҳамин ай ҳамин ҳисоб ҳамин канал чанд пуле ки кор мекунад, мисол пули ҳамура дар кампиру мусафедо тақсим мекунем, кампиру мусафедои пенсионеро. барои ҳамин бародаро, ай шумо як хоҳиш, ай блогеро, ҳамин видео тақсим кунен дар каналотон, ва одамое ки хайр карда наметонен, мисол хай шароит надорен, хайри шумо дар чай бародаро ки видео тамошо мекунен, падилитса мекунен, ҳамин ҳам хайр мешавад, барое ки ай тамошои шумо, ай падилитсаи шумо видео пул кор мекунад, ҳамун пул дар мусафедо кампирҳои тоҷик тақсим мешавад. бо як бор дига мегӯм, номи канал Шукрулло лайф, дар таги видео ссилкаша мемонам бародаро, дуроен дар ӯ канал якчандта видео ҳастай. тамом бародаро, боқӣ Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо, ва ман миннатдори сахт мешавам ай ҳамун блогерҳои тоҷик ки ман дар ҳамин роҳ дастгирӣ мекунанд. ман ай ҳамин чиз ягон ёрдам, яъне ки ягон пул кор намекунам, ва ҳамин қадр вақте ки сарф мекунам, и дар роҳи хайр ай бародаро, ман медонам ки ҳама вақт хайри ту нотараф намешавад, ва хайр хеле чизи хуб аст, ва бо ман ҳаракат мекунам ай пули худам, яъне ки ай маблағи худам бо дар ҳамин канал ёрдам кунам, яъне ки дар одамое ки ёрдам дар кора, ва ай маблағи худам бо мисол
болошта монда ёрдам кун. Барои ҳамин бародаро аз шумо хоҳиш мекунам блогери тоҷик дастгирӣ кунен. Ҳаматонда раҳмат. Аллоҳ